салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё, шумо қарор доред дар канали барсатиҷӣ ва чизе ки матбуотҳо яъне сомонаҳо менависанд, мо дар ин ҷо гап мезанем. чӣ хеле ки медонед дар ла лига ду бозии дигар мондааст ва моро моҳи август лигаи чемпионҳо интизор аст. имрӯз мехоҳам бо шумо дар бораи хабарҳои тару тозаи барселона суҳбат гузаронам. агар ин видео 800 лайк гирад, видеои навбатӣ тез мебарояд. аз шумо танҳо дастгирӣ, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав. пеш аз сар кардан мехоҳам фаҳмам то чанд дараҷара шумо дар бораи барселона маълумот доред. оё шумо метавонед гуфта ки чанд маротиба дар таърихи даста футболбозони барселона соҳиби тӯби тиллоӣ шудаанд? акнун сар мекунем аз хушхабарҳо. Френки де Йонг метавонад дар бозӣ бо Осасуна ба майдон барояд. Бозингари голландӣ ҳатто метавонад рӯзи панҷшанбе аз аввали дақиқаҳо бозӣ кунад, лекин шанси бисёр аз замина даромадан аст. якчанд бинуҳои испанӣ ва хабарҳои агентӣ қайд мекунанд ки де Йонг пурра аз травмаи худ тавбат гирифтааст. акнун ӯ бояд қарори штаби духтуронро интизор шавад барои бозӣ кардан бар зидди Осасуна. сомонаи спорт ҳатто мешуморад ки ӯ метавонад аз аввали дақиқаҳо ба майдон барояд, лекин кадена ко бошад прогноз медиҳад ки ӯ ҳамчун замина ба майдон мебарояд. хотиррасон мекунам ки бозингари голландӣ аз вақти травма гирифтанаш бар зидди Малёрка 13 июн дар 8 бозӣ иштирок накардааст. боз қайд мекунам ки ҳафтаи гузашта Сетьен дар интервюяш гуфта буд ки бар зидди Осасуна де Йонг метавонад 10-15 дақиқа бозӣ кунад. ҳарчӣ бародарон, лайк кун агар ба монанди ман аз бозгашти де Йонг хурсанд шуда бошӣ. дар бозии охир дар майдон ӯ ба мо намерасид. дӯстон, чун ҳамеша сарпарасти видеои мо ширкати 1xbet мебошад. онҳо на танҳо моро дастгирӣ мекунанд, балки дастаи барселонаро. барои боз ҳам ҳавасманд шудани мо ва тез баромадани видео ба ссилкаи коментария буда даромада бо промокоди барсатиҷӣ дар аввалин пардохтатон 6500 рубл тӯҳфа гиред. дастгирии шумо, пешравии мо. имрӯз хушхабар бисёр аст. вингери барселона Усман ДЕМБЕЛЕ баъди травмаи худ барқароршавии худро идома дода истодааст. ҳафтбеки 23 сола тамринҳои инфиродиро сар кард. ӯ имрӯз дар базаи даста буд. хотиррасон мекунам ки бозингари фаронсавӣ 3 феврал осеб дида буд. аз сабаби осеби сахт ҷарроҳӣ лозим шуда буд. охирин маротиба ДЕМБЕЛЕ дар майдон дар бозиҳои расмӣ моҳи ноябри соли гузашта баромада буд. дар ин сезон ӯ ҳамагӣ дар 5 бозии ла лига иштирок намуда 1 гол задааст. бовар кунед бародарон, ман ҳатто фаромӯш кардам ки дар даста ин хел бозингарро дорем. метарсам ки боз паго хабар набарояд ки ДЕМБЕЛЕ бо тӯб бозӣ кард ва травма гирифт. барои он ки аз дасти ӯ ҳар кор меояд. шӯхӣ умедворам ки ӯ моро дар бозиҳои лигаи чемпионҳо ёрӣ мерасонад, вагарна ӯ дигар ба мо лозим нест. шумо чӣ фикр доред бародарон? ҳатман фикри худро дар комментария нависед. имрӯз Жорди Алба ба тамринҳои гурӯҳии Барса баргашт. рӯзи сешанбе нез ӯ дар варзишгоҳ машқи инфиродӣ мекард. хабар медиҳад АС. артуре ки дар бозии бо Валидалид аз сабаби ангина яъне дарди гулуб бозӣ накарда буд, бо даста ҳамроҳ шуд ва омода аст дар бозӣ бо Осасуна иштирок намояд. Ансу Фати низ аз сабаби дисквалификатсия дар бозӣ иштирок накарда буд, бо состафи асосӣ ҳамроҳ шуд. баъди тамринҳое ки ӯ бо Барса бе мекард дар рӯзҳои охир. Сетьен бар вазъи саломатии бозингарон дар арафаи бозии лигаи чемпионҳо бар зидди Наполи хатар намерасонад. баръакс, ӯ бозингарони калидиро наҷот медиҳад. Антуан Гризман, Самуэл Умтити ва Усман ДЕМБЕЛЕ бошад, то ҳол барқарор шуда истоданд. гап дар бораи Умтити рафт, биёед камтарак дар бораи ӯ суҳбат мекунем. дастаи каталонӣ тайёр аст Самуэлро ин тобистон сар диҳад. аз фурӯши ӯ пули ба дастовардоро клуб мехоҳад барои ҳимоятгари нав сарф кунад. ба бозингари 26-солаи фаронсавӣ якчанд клубҳои серия А ҳавасманданд, аз ҷумла Латсио, Рома, Наполи ва Торино. дар ин сезон ҳимоятгар бисёри бозиҳоро аз сабаби травма пушти сар кард. дар ҳамаи турнирҳо ҳамагӣ 18 бозӣ кардааст, дар ла лига бошад 13. дар бораи Умтити гуфтаниям бародарон ки айни ҳол аз фурӯши ӯ пули хуб ба даст овардан мумкин аст фурӯхтан дар кор. бо ин травмаи худ ӯ ним сол мешавад дастаро азоб дода истодааст ва розӣ намешавад ки ҷарроҳӣ кунад. бе ҷарроҳӣ ӯ дам ба дам травма хоҳад гирифт. дар бораи ҳимоятгари нав бошад, Барса бояд пулро ба ҳаво сар надиҳад. айни ҳол ёфтани ҳимоятгари хуб мушкил аст. хубтараш Араухоро дар состави асосӣ ҷой диҳам ва дар оянда ивазшавандаи Пике хоҳад шуд. ин фикри шахсии ман мебошад бародарон. шумо бошад фикрҳои худро дар комментария нависед. мо бошад давом медиҳем. ана акнун ба хабарҳои бад мегузарем. Барселона то ҳол барои фурӯши Филиппи КОУТИНЬО клуби нав кофта истодааст. дастаи каталонӣ бозингари бразилиро ба АРСЕНАЛ ва Ньюкасл пешниҳод кард. хабар медиҳад gol.com. дастаи каталонӣ мешуморад ки бозгашти бозингари 28 сола ба премер лигаи Англия варианти хуб аст барои ҳамаи тараф. айни ҳол на АРСЕНАЛ ва на Ньюкасл ба пешниҳоди Барса ҷавоб надоданд. клубҳо шартномаро баррасӣ доранд. Барса мехоҳад КОУТИНЬОро аз сабаби маоши баландаш фурӯшад. ҳамчунин даста мехоҳад аз фурӯши ӯ пули хуб ба даст биёрад.
мегирад. бародарон, ҳоло метарсам ки Бартомеу КОУТИНÖ-ро бо озил иваз накунад. аз дасти президенти мо ҳар кор меояд. дилам барои КОУТИНÖ месӯзад, аммо роҳбарият дар ин маврид фикру ақидаи худашро дорад. мумкин дар ҳақиқатан маоши баланди ӯро даста дода наметавонад. оқибаташ ба хайр бошад. ба ҳамин тамом дӯстон, «Барселонаро дӯст доред» ва канали «Барсатиҷи»ро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.